ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Аз шумо илтимос та охир тамошо кунед. Дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем. Имрӯз душанбе 13 ноябр $100 баробар ба 1095 сомонӣ мебошад ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1169 сомониро ташкил мекунад. бародарҷонон, аз шумо илтимос дар зери видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. Аз шумо чизе намеравад, фақат дастгириро фаромӯш накунед. ва мегузарем ба курси рубл. Курси имрӯзаи рубл 1000 рубл баробар ба 119 сомону 50 дирам. дӯстон, наворе ки дар рӯи экран мебинед, мо аз Бонки Миллии Тоҷикистон гирифта бар шумо пешниҳод мекунем. ин ягон сохта бофтае нест, ҳақиқатро бар шумо гуфта истодаем. ва мегузарем ба курси пули Қазоқистон. касе ки дар Қазоқистон кору фаъолият доред, 1000 тенгаи пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирам. дӯстон, ҳатман дар зери видео як лайк монед ва ба канали мо подписатсия кунед. мегузарем ба рекламаи дороҳои гиёҳӣ. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. фатзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан аз 10 то 15 рӯз. маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати дороҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия дастафка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро дастафкаи мо бепул аст.